марги судхур. муаллиф Садриддин Айнӣ. қисми якум. ман дар солҳои 1312 ҳиҷрӣ ки талабаи мадрасаҳои Бухоро ба шумор мерафтам, бе бошишгоҳ мондам ва дар Бухоро ки тақрибан 100 дар мадрасаи калон ва қариб ҳамин қадар мадрасаи хурд дошт, барои ман ҳуҷраи қобили истиқомате ба зудӣ ёфт нашуд. зеро ҳарчанд ҳамаи мадрасаҳои Бухоро расман вақф буда, хариду фурӯши онҳо аз рӯи шариат раво набошад ҳам, дар замонҳои охир бо фатвои уламои дин, ки дар масъалаҳои динӣ ҳилаҳои шаръиро ба кор мебурданд, ҳамаи ҳуҷраҳои мадрасаҳо ба тарзи хариду фурӯш мулки хусусӣ шуда ба дасти одамони пулдор афтода буд ва талабаҳои фақир дар ҷои истиқомат ёфтан ба душвориҳо меафтоданд. дар ҳамон рӯзҳое ки ман дар ҷустуҷӯи ҳуҷра будам, яке аз дӯстонам бо роҳи маслиҳат ба ман гуфт: қории Ишкамба ном як кас ҳаст, ки чанд дар ҳуҷраи зархарид дорад. агар аз вай пурсӣ, шояд яке аз ҳуҷраҳояшро ба ту ба орият бидиҳад. бо шунидани ин маслиҳати он дӯстам, диққати ман аз ҳуҷра додан ё надодани он одам зиёдатар ба номи ӯ кашида шуд. қори Ишкамба? дар ҳақиқат ҳам ин ном хеле ғалатӣ буд. ман медонистам, ки халтаи меъдаи ҳайвонотро, ки дар он ҷо хӯроки хӯрдашуда ҷамъ мешавад, ишкамба меноманд. аммо ишкамба номида шудани одамро дар умри худ нахустин бор шунида истода будам. ва сабаб чӣ бошад, ки одамро ишкамба номидаанд, гӯён дар дили худ тааҷҷуб мекардам ва ин тааҷҷубамро ба он дӯстам изҳор намуда, аз вай эзох пурсидам. номи аслии он одам Қори Исмат аст, гуфт дӯстам дар ҷавоб. лекин ишкамбаи он кас калон аст, шояд ба ҳамин муносибат бошад. дар вақтҳои аввал баъзе касон ӯро Қори Исмати Ишкам гуфтаанд ва баъзе ширинкорон Қори Исмати Ишкамба хитоб намудаанд ва рафта рафта калимаи исматро партофта Қори Ишкамба гуфтаанду монданд. ва чунон ки мегӯянд, лақаб равшантар аз ном аст. номи аслии он шахс аз забонҳо афтода, дар байни мардум бо унвони Қори Ишкамба шӯҳрат ёфтааст. бояд аз касе ки мардум ба ӯ лақаби Ишкамбаро сазовор дидаанд, умеди хайре карда нашавад, гуфтам ман ба дӯстам. бо вуҷуди ин, ту ӯро ба ман шиносҳо карда мон. чӣ зарар дорад? шавад обӣ, нашавад лалмӣ, гӯён ман аз вай ҳуҷра мепурсам. агар ӯ ба ман ҳуҷра надиҳад ҳам, ман чӣ гуна будани Ишкамба одамро дида мемонам. худи ҳамин барои ман як фоида аст. худам шахсан бо вай шинос нестам, ки туро шинос кунам, гуфт он дӯстам. фақат кӣ будани ӯро медонам ва метавонам, ки дар яке аз кӯчаҳо ӯро ба ту нишон диҳам ва баъд аз он худат роҳ ёфта бо ӯ шинос шуда аз вай ҳуҷра мепурсӣ. ман ба ин таклифи дӯстам розӣ шудам ва ба воситаи ӯ дар пайи ёфта дида шинохтани Қори Ишкамба афтодам. қисми дуюм. рӯзе аз рӯзҳо бо он дӯстам дар лаби ҳавзи Девонбегии шаҳри Бухоро, ки ягона сайронгоҳи он шаҳр буд, сайёҳат карда мегаштем, ки ӯ якбора ба ҳаяҷон омада: ана Қори Ишкамба ҳамин одам аст, гӯён касеро, ки ба як сартарошхона медаромад, ба ман нишон дод. ман танҳо пушти он одамро дида мондам ва чӣ гунагии симою сураташро муайян карда натавонистам ва дар пеши худ қарор додам, ки то мӯйсари худро тарошида баромадани он одам, дар ҳамон ҷо истода шаклу шамоилашро тамоман шинохта мегирам ва агар рост бояд, ба ӯ шинос шуда аз вай ҳуҷра мепурсам. аммо дӯстам дар ин кор ба ман ҳамроҳӣ накард ва кореро сабаб нишон дода аз ман ҷудо шуда рафт ва ман рафта ба лаби суфачаи сартарошхонае, ки Қори Ишкамба он ҷо даромада буд, нишастам ва бе он ки ба ӯ фаҳмонам, сару сурат ва тамоми қиёфаи ӯро аз назар гузаронидам. ӯ як одами миёнақади фарбеҳи ишкамкалони гарданкӯтоҳ буда, ғафсии гардан ва пуррагии сару рӯяш ҳам аз ғафсии шикамаш қариб фарқ надошт. агар риши калони ғулии монанди алафи гандадарав ва печидаашро, ки тамоми рӯяшро фурӯ гирифта буд, тарошида мепартофтанд, сару тани ин одам дар як ҷо ба ишкамбаи холӣ карданашудаи шутур монандӣ пайдо мекард. ғояташ ин, ки ин аз вай калонтар буд. монанди ҷуссаи шутури ба дарди хориш гирифтор гардидаи мӯяш рехтагӣ сурхчатоб менамуд. баъд аз дидани ин гуна шаклу шамоили ин одам дар дили ман гузашт:
шояд мардум на аз ҷиҳати калонии шикамаш, балки аз ҷиҳати он ки баъд аз тарошидани ришаш тамоми баданаш ба як шикамбаи калон монандӣ мекард, ба ӯ ин лақабро муносиб дида бошанд. дуруст аст ки шиками ин одам аз шикамҳои одамони оддӣ аз ҳад зиёд калон буд, лекин ғавсии дигар ҷойҳои баданаш, ҳатто гардану рӯяш ҳам ба дараҷае буд, ки он шиками калон дар пеши онҳо номаълум ва оддӣ шуда мемонд. бинобар ин дар сабаби лақаби ин одам фикри охирии нависандаи ин сатрҳо ба ҳақиқат наздиктар менамуд. навбати мӯйсаргирӣ ба қориишканба расид ва сартарош покӯи худро санг зада истода ба ӯ ба болои сандалича марҳамат кунед гуфт. қориишканба аз ҷиҳати вазнии баданаш ё ба сабаби ягон беморӣ аз ҷояш ба зур бархост ва дасторашро аз сар гирифта хост, ки вайро ба сари мехи лунгиовези сартарош монад. аммо сартарош ба ин кор роҳ надод ва чолокона теғу сангро ба рафчаи пеши оина гузошта, дудаста дасторро аз дасти қориишканба гирифта истода: салаи шумо қариб 5 сер вазн дорад ва агар ба сер мех мемондед, мех мешикаст ва лунгиҳои ман ба замин ғалида чиркин мешуданд, гуфт бо оҳанги ҳазломез. дар ҳақиқат салаи қориишканба бисёр калон буда, аз дастори муллаҳои салакалон ду баробар меомад. бо вуҷуди ин вай он қадар вазн надошт, ки мехи лунгиовезиро шиканад. шояд бар мехи лунгиовезӣ ба гузоштани он сала роҳ надодани сартарош барои он бошад, ки вай бисёр чиркин буд ва ба болои лунгиҳои мӯйсаргирӣ истодани он салаи чиркин сабаби нафрати мӯйсаргирони дигар мешуд. хайрият, ки ба хотири лунгиҳоятон дастори маро нигаҳдорӣ кардед, гуфт қориишканба, вагарна бо шикастани мех дар қатори лунгиҳои шумо салаи ман ҳам ба замин афтода ба хок меҷулид, ки барои шуста тоза кардани он 5 мисқол собун сарф шуда ба ман зарари калон мерасонд. дастори шумо ба сабаби ба замин афтодан аз хок ҳеҷ зарар намедид, гуфт сартарош. магар дер боз рӯи тағораи ҷомашӯиро надида будааст, ки аз хоки замини дукони ман чиркинтар менамояд. ҳақиқатан ҳам аз печҳои дастори қориишканба гӯё ки дар вай дастмолҳои дегшӯиро печонда баста бошанд, тасма чиркҳои равғанолуд намоён буд. ин гуна дастори калонро ҳар ҳафта як бор ба тағораи ҷомашӯӣ андохта шустан мумкин нест, гуфт қориишканба. дар он сурат хонаи собун месӯхт. чаро дасторро хурдтар намекунед, ки ҳам дока камтар раваду ҳам шустанаш осонтар шуда собун камтар сарф шавад? гӯён сартарош пурсид. ин салаи ман дастори ёртишгиру тӯйхӯр аст, гуфт қориишканба дар ҷавоб. вақте ки бо ин дастор ба сари дафни мурдаи ҳозир мешавам, ба ҳар кас як газ ёртиш диҳанд, ба ман 2 газ медиҳанд ва инчунин дар тӯйҳо ҳам табақи сергӯшту равғани палав ба пеши ман меояд. сартарош 4 даҳан гап зада, як бор покӯро ба санг зада, охир теғро мувофиқи таваш тез кард ва лунгиро ба гардани қориишканба баста истод, ба сухан давом намуд. албатта касе ки шуморо намешиносад, на ба ҷаноза хабар мекунад ва на ба тӯй. аммо он касоне ки шуморо мешиносанд ва ба ҷанозаи тӯяшон хабар мекунанд, хоҳ dastoratон калон бошад, хоҳ хурд, ба шумо он муомиларо мекунанд, ки шуморо ба он муносиб медонанд. ба фикри ман барои ин барзиёд сарф кардани дока бефоида аст. шумо сода будаед, бародар, гуфт қориишканба ба сартарош. агар ман ба ёртиши мурдаҳое, ки ба ҷанозаи онҳо маро хабар мекунанд, қаноат карда мегаштам, пас пули мӯйсарро аз куҷо ёфта ба шумо медодам? ман ҳар рӯз намози пешинро дар хонақоҳи девонбегӣ мехонам ва ба он ҷо ҳар мурдаеро, ки барои ҷанозахонӣ оварда бошам, хоҳ шинос бошад, хоҳ бегона, баъд аз хондани ҷаноза ба сари қабраш меравам ва ба қадри насиба ёртиш гирифта мегардам. шумо ба мӯйсаргирӣ пули бисёр сарф намекунед, ки барои ин дар ташвиш афтед, гуфт сартарош. ҳар кас дар як ҳафта ё 10 рӯз мӯйсар гирифта, шумо дар 2 моҳ як бор мӯйсар мегиред ва музди дастро ҳам баробари нимаи музди дигарон дода мегурезед. ман аз ин сухани сартарош огоҳӣ ёфта ба сари қориишканба ба диққат назар андохта дидам, ки дар ҳақиқат мӯйсараш монанди зиндониёни давраи амири баланд расида то пешонӣ ва буни гарданаш фуромадагӣ буда, торҳои мӯйсараш бо торҳои ришаш монанди
тору пуди дар дастгоҳи бофандагӣ бофташуда ба ҳам печида буданд ва бархилофи сарҳои оддӣ дар теппаи сараш ба қадри кафи даст як ҷойи бемӯй ҳам менамуд. Қоришханба аз сухани охирини Сартарош қадре ба ғазаб омада ва сари худро аз зери дасти ӯ ки тар карда молиш медод ба қафо кашид ва чашми худро ба чашми ӯ духта истода гуфт: ман хоҳ дар як ҳафта як бор мӯй сар гирам, хоҳ дар 2 моҳ, ин кори ман аст ва ба шумо ҳеҷ дахл надорад. мӯйсари ман хоҳ баланд бошад, хоҳ паст, шумо як бор теғ меронед ва барои мӯйсари баланд 2 бор теғ намеронед ки хизмати барзиёд карда бошед. агар ман ба шумо нисбат ба дигарон камтар музд медода бошам, шумо ба шикоят кардан ҳақ надоред. зеро худатон дида истодаед ки ними сари ман бемӯй аст ва шумо ба он ҷо ҳеҷ теғ намеронед. бинобар ин дар вақти музд гирифтан ҳамин нуқтаро ба назар гирифтанатон лозим аст. бояд барои паст кардани оташи ғазаби Қоришканба бошад. ман ҳазл кардам, гуфта Сартарош нармона, вагарна музди хизмати маро хоҳ кам бед, хоҳ зиёд, ман аз шумо миннатдор шуда мегирам ва пули шуморо табаррук медонам. Сартарош сари Қоришканбаро тарошида шуд ва лунгиро аз гардани ӯ кушода гирифта ба қутии мӯйсардон афшонда хост ки дубора ба гардани ӯ бандад, то ки дубора тар карда чиркҳои таги мӯйсарро тарошида гирад. аммо Қоришканба ба ин кор роҳ надод. дубора тарошидан лозим нест, гуфт ӯ. мӯйлабамро кӯтоҳ кунед кифоя аст, вақти барзиёд надорам. магар ба ягон ҷаноза нигаронед? гуфта пурсид Сартарош. не, гуфт Қоришканба, агар ҷанозае вохӯрад, дар ҳамин ҷо дар санаи хонакоҳ дар соати 12 вомехӯрад. ва ба соати девории сартарошона нигоҳ карда илова намуд: ҳоло соат 10 аст. пас чӣ гуна кори зарур доред? Сартарош пурсид ва ҳазломезона боз суол дод. магар ба ягон тӯи ногуфта рафтан мехоҳед? ҳамин вақти чойнӯшии чоштгоҳии ходимони банк аст. агар дер монам, аз чойи серқанди ройгон маҳрум мешавам. ман аз ҳамаи ин гуфтугузорҳо чизе нафаҳмида дар ҳайрат будам ва дар дили худ фикр мекардам. агар ин одам чанд ҳуҷраи зархарид дошта бошад, пас чаро зиндагонии худро ҳатто пули мӯйсарашро ба болои ертиши мурдагон мондааст, ки ин кори гадоёни бекасу кӯй аст, на пеши одами сарватманди чанд ҳуҷрадор. агар ин одам дар ҳақиқат гадои бекасу кӯй бошад, ӯро ба банк ва ходимони банк чӣ муносибат аст, ки ба сари чойи чоштгоҳи онҳо расида рафтан мехоҳад? дигар он ки чаро дӯсти ман маро барои ҳуҷра умедвор карда ба пеши ин гадои бекасукӯй фиристод, ё ин ки ӯ маро бозӣ дорондан мехост. ва боз дар худ меандешидам, агар дӯстам маро бозӣ додан хоста бошад ҳам зарар надорад, чунки ин одам бисёр аҷиб менамояд. ин одамро шинохтан ва ҳамаи кирдору гуфторҳои ӯро омӯхтан барои ман, ки табиатан кунҷков воқеъ шудаам, аз ҳуҷра ёфтан ҳам беҳтар аст. дар ҳар ҳол ман ин одамро то охир таъқиб ва дунболагирӣ хоҳам намуд. ҳуҷра надоштани ӯ ё ба ман ҳуҷра надоданаш ба ин кори ман монеъ нахоҳад шуд. ҳар чӣ бошад, масъалаи ҳуҷра барои ба даст даровардани ин мақсад ба ман як васила ва баҳона хоҳад шуд. Қоришканба бо кӯтоҳ кардани мӯйлабаш, ҳатто бо кушода гирифтани лунгӣ мунтазир нашуда, аз ҷояш ҷаста бархост ва то аз гарданаш гирифтани лунгӣ дасторашро аз суфача гирифта ба сари худ гузошта, шитобкорона аз дукони Сартарош баромад. «Қориамак, пули мӯйсар чӣ шуд?» гӯён Сартарош аз пушташ овоз дод. Қоришканба бе он ки аз роҳаш боз истад ва сарашро ба тарафи Сартарош гардонд. «дар оянда пули 2 мӯйсарро якҷоя медиҳам», гӯён ба қадамҳои калон дар як дақиқа аз пеши Сартарошона дур шуд ва дар он ҷо маро муяссар нашуд ки масъалаи ҳуҷраро дар пеши ӯ монам ва ба ин муносибат бо ӯ шахсан шиносо шавам. баъд аз баромада рафтани Қоришканба аз лаби ҳавзи Девонбегӣ ман ҳам аз он ҷо рафтам ва бо умеди дар ягон ҷои дигар рост овардани ӯ ҳамон рӯз то бегоҳӣ раставу бозорҳоро сарсариёна гаштам.